неоли занг назаданд. алло, нема шоди чаем? алло. салом акиташаи, вақташ расид. аз 9 то 22 феврал метавонед дилхо мошинро ба насия гиред. ташаккури зиёд. раҳмат. хурсандии беҳаду канорро шумо низ эҳсос кунед. иқдом аз алиф камиси солона 11% босомонӣ. дилхоҳ мошинро то 48 моҳ ба насия гиред. шитобед. иқдом аз 9 то 22 феврал. дархостро дар сайти alif.tj гузоред.